Odam که طبعش خوب باشد، настроенияш خوب باشد، کارش هم آسانه. майне сари одам чӣ хел аст? майне сари одам ҳамин хел аст ки вақте ки шумо монда шуда бошед, аххоб сер шудагӣ набошед, мушкилои зиндагӣ назаратон бисёр бошад, майне сари одам қабул намекунад. ранге ки ҳамон стакан пур бошад, ягон чӣ рехтан намешад, ин ҳам ҳамон хелай. барое ки як чӣ майне сари одам қабул кунад, аввал ҳава тарбия кардан дар, тайёр кардан дар кор. тайёр буданаш дар кор ҳамон чӣ ба. ранге ки ҳамин деҳқон то замина тайёр накунад, гандум намепошад ё картошка намешинонад. замина ки тайёр кард, баъд ҳамон тухмия шинонад, картошкайме, гандумайме, пиёзасме, ба ҳавай натиҷаи хуб метиҳад. майни сари одам ҳамин хелай. аз солҳои сол кор карда ман як хулоса ба омадагӣ. солҳои сол кор карда ман хулоса ба омадам ки ҳамин одамизод барои муваффақият сохта шудагӣ не. обичный одама гиред, мана нигоҳ кунед. ҳаст бачае ки потенсиали чемпион шудан дорад, спорт ба. спортивни даннеш аст. ҳаст одамое ки спортивни данне надорад. дуруст? ҳаст ҳамин одамое ки спортивни данне дорад, медицинавый анализ карда мебурад, мегӯяд ки у него жилка ёки выносливост ва яш ана физически организмаш подходит для чемпиона. А спортивная подготовка, ёки мисол потенциал, ҳама ба нест. ҳамин одам чемпион шудан метод разве? Не, ҳамин одам чемпион шудан наметод. чунки ҳамин одам ба ҳамон спортивни данне нест. 25 сол боз ман кор мекунам одамҳо хати, хулоса ба омадам ки ҳамин одам ба ҳамин данне муваффақ шудан нест. чӣ хеле ки ҳамин чемпион шудан ба ҳама ба нест, ин ба ҳамон хел. майни сари одам барои муваффақ шудан сохта шудагӣ не. вай барои просто зиндагӣ кардан, зиндагӣ стабилна равад, ором равад, барои ҳамон мегӯн немтану роҳати ҷон гуфта лозум карда мардум мегарданд. дили беғам, хотири ҷамъ. майни сари одам ҳамон барои ҳамин чиз сохта шудагӣ ки просто як стабилна буданаш дар кор, як оромӣ, спокойни зиндагӣ, дили хуш, хушбахтӣ, барои ин чиз сохта шудагӣ, барои муваффақият не. барои ҳамон ҳамин одам муваффақ шудан наметод, а ҳамон ҳисобе ки вақте ки мисол роҳи муваффақията пеш мегиред, унҷо ба беҳад мушкилиҳо бисёр. қарздор шудан мумкин, конкуренсия бисёр шудаш мумкин. 10 сол 20 сол кор мекунед, як хатое кунед, ҳамон 10 сола меҳнати кардагитон барбод мерад. вақте ки мисол одам мехоҳад ки муваффақ шавад, пеши вай ба имкониятҳои доимо, ман хеле якбор не, доимо ҳамин нервни система ба нагрузкаш баланд. под давление конкурента кор кардан дар кор, давление инфляция, давление ки мисол от тарафи тамоми политические события, давление аз внешней обстановки. ин чӣ гуфтаги гап? ҳаст дигар чизҳое ки шумо вай ба управля кардан наметавонед. мана мисол курси доллара шумо дигар кардан наметавонед. шумо ягон чизе мисол сиёсата дигар кардан наметавонед. ҳаст зонаҳое барои бизнес. бизнес ҳамин хел чӣ аст ки мисол муваффақият ҳамин хел чӣ аст ки ҳаст территория ҳаст ки шумо вай ба таъсир кардан наметавонед, ва дигаргон кардан наметавонед. шумо наметавонед телефон кардан гӯед ки пошлина кам кунед ё налога кам кунед, ё ки мисол собитие Россия шудасту дигар кунед. ин кор кардан намешавад. барои ҳамон майни сари одам барои муваффақият сохта шудагӣ не, табиатан. барои ҳамон бисёр одамо депрессия меафтад, қарздор мешавад, азоб мекашад, дил рӯҳ афтода мешавад, дилшикаста мешавад. ҳамин мушкила аз сар гурзондан наметавад, зӯраш намерасад, ҳава аз сар гурзонад. вақте ки одам мегӯяд ки ман муваффақ шавам, ин бизнес басме, ин дигар соҳаҳо басме, ҳамон майни сари ҳавай ба нейронни системаша дига кардан дар кор. вая дига кардан меша фақат ба ҳисоби хондан, омӯхтан. дигар хел дига қати намешад. чӣ хеле ки ҳамин спортсмена камутум спортивни даннеш бошад, тренер аввай чемпион тайёр кардан метод, вай худаш чемпион шудан наметод. фақат тренер вай чемпион кардан метод.
با тренери бақувваттар бошад ва бо бақувваттар тайёр кардан метавад. Инсон ҳам ҳамин хел касе ки мехоҳад ки муваффақ шавад вай бояд ёбад ҳамон одаме ки ёрдамаш мекунад ҳамин муваффақиятӣ ба бурӯмадан ба ҳама ин кора кардан наметавад. имрӯз дарсе ки ман мегӯм, ин дарсе ки имрӯз ман гап мезанам, ин дарси оддӣ нест. ин барои ҳамаам нест. ман пештартар ин дарса закритий дарс медодам, ҳамин организатсияи источник дохода закритий дарс медодам, дарси кушода не. 1000 евро буд як рӯзаш. ин 2010 2012 1000 евро он вақта ба ҳозир 5000 имрӯза баробар, мумкин 10000аш баробар. чунки 1000 евро он вақта ба ҳозир чизе ки мехаридед 2012 2010 ҳозир харидан наметонед. ин дарс барои дигар хел тип одамо, ин барои ҳама не. барои ҳамон чизе ки инҷи ба гӯш мекунед, бо рафта хоҳарату додару ҳамсоят ба нагӯ. агар гӯӣ вой ту девона ҳисоб мекунад, вай фаҳмишаш намераса, ақлаш намераса ин чизоба. ман таки 20 сол аст тоҷикобак дарс метиҳам, мегӯм ҳозирам нисбаш намефаҳмад гапои мана. ҳозирам нисбаш моя дурӯғгӯ мегӯд, мошенник мегӯд, чӣ мегӯд, чунки намефаҳмад. ҳар чизе ки одам лоиқи фаҳмидан надорад ва инкор кардан мегирад, ақлаш намегирад. шумо агар ки ҳозир асри 15 бафуреду ягон одам ба нақл кунед нисбати телефон, асри 15 бафуред, баъд нақл кунед дар бораи телефон, шумо ба бовар мекунад? меге ки мана як кусок пластмасса даст ба мегирӣ, ҳамин ҷо дунё қати гап мезанӣ. ту дурӯғгӯ мегӯд, мегӯд ина домилоба барои хонаташ. ё гам мехелич мегӯд, мехел, ё мегӯд психушка баред, ин чота не то гуфта истодааст. чиба ки ҳамон фаҳмиши худаш намерасад, шумо ҳам мехел инкор кардан мегирад. ҳозир одамо самолёт ба баромада шишта парвоз мекунад, дили пурқате, не ки худаш фаҳмиш надорад чӣ хел самолёт парвоз мерад. ягон одам савол наметавад худаш ба ҳамин самолёт чӣ хел сохта шуд, чӣ хел мерад. дуруст? ҳамон одами сохтагишам ягон кас ба нафаҳмонда, просто сохтаги одамо паридинанд, инам рафта шишта мебуравад. кори мо бошад одам ба фаҳмондан дар кор. кори мо самолёта мо намесозем ки вай шишта буравад. мо мегӯем ту ҳамина фаҳмига худат кардан метоӣ. барамон разницаш калон. мо намегӯем ки телефона гирифта гап зан. мо маҷбурем ки ёд тем ки чӣ хел телефона созӣ. мо маҷбурем ин чиза кардан ба. чунки мо мегӯем ки ту ҳеҷ ки муваффақ намекунад, ту бояд худата муваффақ кунӣ. худата бояд тарбия кунӣ. худата бояд ёд тӣ. ту ин ҳеҷ кас намекунад ин кора. барои ҳамон дарсе ки имрӯз ман мегузарам, ин барои ҳама нест. не ки ман нишон метиҳам шак ба шак, қадам ба қадам чӣ хел ман худам бизнесома сохтам, чӣ хел ман ҳамина карда омадам. ман бисёр чизҳо ёд метиҳам. ин барои ҳамон одамое аст ки фаҳмиши миллионер шудан доранд. мо ина мегӯем мишлени миллионер. ранге ки чӣ хел ки ҳамин спортсмен ба потенсиали данни спортивни ҳамин данниш бошад, баъд аввал чемпион кардан метавояд. агар спортивни данниш набошад, чемпион сохтан намешавад. ана ҳаминам ҳамин хел. ҳамон одамое ки орзуи миллионер шудан дорад, ҳаваси миллионер шудан дорад, ҳамин чиза дар талошаш аст. ҳамина кофта гаштааст. ман чӣ хел кунам ки ҳамин як роҳаша ёбам, ман чӣ хел кунам ки як шароиташа ёбам, чӣ хел ҳамина сохтанаша. ҳамон одамо ба ин чи находка, рангами кони тилло. кони тилло бо тамом мешавад, не ки ин чизе ки шумо мегиред тамомшавӣ надорад. кони тилло ковед, як канда гирифтан гиред, як рӯз тамом мешавад. ин илме ки мегирӣ, ин наоборот, чӣ қадar истифода бурдан гирӣ, ҳамин қадар инкишоф ёфтан мегирад. ин кам намешавад. истифода мебарӣ, илм бо инкишоф меёбад. истифода мебарӣ, бо инкишоф меёбад. илм агар истифода набарӣ, фаромӯш мешавад. не истифода бурдӣ ва инкишоф ёфтан мегирад. барои ҳамин чӣ қадар ина истифода кунӣ, ҳама фоидаш бисёр. истифода накарде бой метиҳ. барои ҳамин дарсе ки имрӯз гап мезанем, ин барои ҳама нест бачаҳо. ман мехоҳам ки шумо ина нағз диққат кунедтун. майлаш ки баъд бо нареду ҳамсоятун ба ёки соцсети ба напартед. соцсети ба ки партофтед ва мардум бисёраш ҳозир ҳамон уровен ба нест, шумоям ахмақ ҳисоб мекунаду манам. гапи мана фаҳмидед? шумоам дурӯғгӯ мегӯд, манам. шумо агар хоҳед ки як кас ба ина нишон диҳед, натиҷа карда нишон диҳед. фақат результат ягон хел баҳса ҷо наметиҳад. сифре.
натиҷа карда нишон диҳед, додару хоҳартон ёд мегирад. Аз чиба ин гапа гуфта истодиям? Чиба ки ман 3 бор 4 бор хештаборма ҷамъ карда хостам ки ёд диҳам. Як бор 2000 чанд буд? Як бор 99 буд ё 2000 буд ба фикрам. Ду бори дига, як бор 2001, як бори дига 2004. 3 бор ки ҳамаша ҷамъ карда фаҳмондам, ман хулоса ба омадам ки ваё мана нафаҳмидананд. Ба хулоса кардам ки ман гуфтам ҳама ба. Ман гуфтам, агар ки шумо намехоҳед муваффақ шудан, значит ман қатъи шумо не. Я пойду своей дорогой. Ман роҳи худам қатъи мерам. Ман намехоҳам ки умрам ҳамто гузарад. Ман роҳи худам қатъи мерам. Ако ҳама шумо намегӯн, чиба мо маҷбур накардӣ? Гапа бинед. Кадом додари хурдӣ метавонад ки акои калония маҷбур кунад? Абишна наоборот. ҳама авлоди мо ба ман ҳама хурдӣ дия, ҳама хурдӣ ман. Мисол мана ҳама писарамаком, ҳама ман калон. Мо ба ҳамин мардум ба як чиз ки гумон мекунем ки одами калон ҳама донотар аст ва баақлтар ай. На самом деле на ҳамаи калоно баақлу доно ҳастанд. Қазоқҳо як матали хуб доранд, мегӯянд ки спрашивай не у того, у кого много лет, а спрашивай у того, кто много пережил. Аз он одаме ки калонсол ҳаст напурс, а он одаме ки бисёр чӣ аз сараш гузашт, а ҳавай пурс. Ҳама одаме ки бисёр чӣ аз сараш гурзонд, а ҳавай пурс. Ин гап гапи ҳақ аст. хоб, сар мекунем бисёр навистанатон дар кор. 4 чизи аввале ки мехоҳам ки фаҳмед. 4 чизи аввал. Якум,